Салом, номи ман Хусрав дар барномаи Матрица. Вақте ки ман смартфони худро ба заряд мемонам, смартфони ман бо ман гап мезанад. Нишон метиҳам. И рахмати калон, как раз делом гушна манда гибут. Саломат бошед. Вақте ки аз заряд мегирам, И стоп, делом холи сер нашудас. агар хоҳед ки смартфони шумо чунин гап занад, видеоро то охираш бинед. Барои ин медорем ба Play Market ва ин барномаро ба телефони худ пайваст мекунем. Медорем ба барнома ва бо аломати плюс медорем ба ин раздел ва дар инҷо метавонед шумо ё рингтон ё текст нависта. Тексти тоҷикӣ ё русӣ фарқ надорад. Чие ки дар инҷо менависед, ҳамонро барнома мехонад вақте ки заряд мемонед ва вақте ки аз заряд меканед. ин буд як барномаи аҷоиб барои смартфони шумо. ин барномаро пайваст кунед ва дӯстҳоятонро ҳайрон кунед. бо мо буданро фаромӯш накунед. Ба ин видео лайк, комментария ва поделиться кунед ва ба саҳифаи мо обуна шавед. Хайр!